Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Боз як нағмаи наве дар байни муҳоҷирони мо эҷод шудааст, гӯҳем мешавад. Ин нағма чӣ нағма аст? Яке гуфти рӯсо случайна ба шумо як духтари зебое менависад. Дар мессенҷер бошад, дар одноклассники бошад, двухклассники бошад, менависад. Нохост мешавад. шумо ки аксарияти мардуми мо ки хуни ҷӯшида доранд, дарҳол бо ӯ шиносшавия сар мекунанд. анде шинос мешаванд, суҳбатҳо хеле тӯлонӣ мекашад, суҳбатҳои гарм ҳам мешавад. шабона ба ӯ шумо расмҳои номаҳрамонаи худро равон мекунед, ӯ духтарча ҳам суратҳои номаҳрамонаи худро равон мекунад. хай дигар ошиқ гӯем ба якдигар мешавед. анде мегузарад ки духтар гум мешавад. як рӯз бошад ё ягон ним рӯз бошад, гум мешавад. шумо хавотир мешавед. яке мебинед ки дар рақамҳои шумо бародари ӯ ки дар пулис кор мекардааст занг мезанад, мегӯяд ки ман фалон бесмадон ҳастам, ту ба хоҳари ноболиғи ман шинос шудӣ ва хости дастдарозӣ кунӣ. агар дар муддати фалон соат фалон миқдор пулро нагузаронӣ, мо туро дар ҷустуҷӯи ҷиноӣ медиҳем. гуфта метарсонад, мо туро розиск медиҳем, аз таги замин ҳам бошад ёфта мегирем. албатта ин гапҳо дурӯғ ҳастанд. ин як тарсонӣ додан аст. вақте ки шумо ҳамун случайни духтар ки шинос мешед, ҳамун случайни духтар ҳам як мардак дар он ҷо гӯем ҳам хато намекунем, истодааст ба ҷои духтар менависад. барои эҳтиёт бошед бародарон. хеле яке случайна хеле корое ки шуд, натарсед, гиред блок монед ва аз чунин суҳбатҳои гарм ва аз чунин суҳбатҳои фач ки оқибаташ ҳам хеле мешавад, худдорӣ менамудед, бисёр хуб мешуд. бисёри мардум, ман аҳамият додам, мардуми Қавқоз чунин рафторҳо бо мо мекунанд. як қиссаи камтар тӯлонӣ ҳаст. ман худо насиб карда бошад, агар ба шумо гуфта мегузарам, чихе ба шумо чӣ карда шантажҳо кардан шумо мумкин аст. барои ҳамин натарсед. яке худо накарда ҳам хеле шуд, мегӯяд ки як хелаш телефон мекунад, мегӯяд ки ман аз Доғистон ҳастам, ман аз Чеченистон ҳастам, ту ба хоҳари ман гап задӣ, ту мехости ки даст дароз кунӣ. натарсед. ҳам хеле гиред, ҳамаи рақамҳояшро блок монед. мешавад ки ҳатто рақамҳои худатонро кушед, партоед, як рақами нав бигиред. худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. боқӣ дар амони худо. худоҳофиз.